салом, бародарони азиз, бо шумо ҳастам Дилҷӯи Хатлон дар канали Хакерпеке. имрӯз хостем ҳамин хеле ради интерес як видео кунем. чуноне ки бародаро дар болои экран мебинед, дар болои экрани ман 9 то диск аст, яъне ки диски S, диски D ва дигар. яъне ба он хотире ки нафарое ки мисол вақте ки компютери моро гирён мекунанд, дар ҳайрат монанд ки чӣ гуна 9 то диск дорад. ва метавонем дар ин дискҳо ҷойгир кунем мисол ягон кинора. хуб вақте ки открит мекунем, мисол кинои мо дар инҷа ҳаст ёки сурат ва дигарҳо. хуб хулоса инҳоро чӣ хел месозанд нишон медиҳем. дар асл инҳо диск нестанд, яъне ки ҳамин хел папка ҳастанд ва значоки диск мондагӣ ва CE диск яъне нависондагӣ барои ради интерес ҳаст. яъне ки ба шумо нишон медиҳем ки инҳоро чӣ гуна месозанд. сараввал ба ҷои холигии экран меравем ва тугмаи рости мушро як бор пахш мекунем ва ворид мешавем ба банди создати ва интихоб менамоем папкро. хуб дар папки менависем. хуб чуноне мебинед бародаро CE диск яъне Z/S. чӣ хел значокша иваз мекунем? барои значокша иваз кардан тугмаи рости мушро як бор пахш мекунем ва аз поён банди свойства як бор зер мекунем ва аз инҷо ворид мешавем ба настройка ва аз настройка чуноне ба поён мебинед сменить значок як бор зер мекунем, яъне ҳамин значоки диск аст. як бор дар болояш зер мекунем, окей ва окей. чуноне мебинед бародарони азиз, боз як диски дига зиёд шуд дар экрани мо, яъне ки метавонед ҳамин хел рӯи экрани худро пур аз диск кунед ва ҳар нафаре ки компютери шуморо мебинад дар ҳайрат монад. хуб бародаро, имрӯза видеои мо ҳамин буд, яъне ки тонистем ҳамин қадар барои шумо нишон додем тарзе ки нафаронро дар ҳайрат монданд.